Бародаро ҳамада салом алейкум. Имрӯз гап мезанем дар бораи як чанд намуд чизое ки закони физикара хеле адабона гап занем, яъне умуман ба қонуни физикӣ гӯш намекунад. Ва касе ки дар видео пешина подсказкаро ёфт, дар охири видео номаш эълон карда мешавад. Ва бародаро пеши навора давомдан мехостум ду канал дар шумо тавсия бутам ки шумо да боварӣ дорум маъқул мешавад. Канали якумда инами намуд видеоҳо мебинед. Рости гап ба ми вақтои охир бениҳоят ғамгин мешавам. Ба халқи мо тоҷик зебанда нест. Чӣ коре кардистем? Мо бояд як чизо як видеои партоем ки обрӯи халқи тоҷикимона бардорем. Ссилкаи канал дар подсказка ва дар описанияи видео аст. Ҳатман бигзаред обун нашед. А канали дим боша барои одамои сухтагӣ, пухтагӣ, хохшдагӣ, рехтагӣ, в общем. Чумаки? Ну, короче, барои ошқо. Ишту дар зиндагӣ маро доди азоб. Иштар зиндагим дигар маъно надорӣ. Рафти ай ма ки ман чӣ хелтар аз ах дӯст медоштам, не ки ту боварам намекардӣ. Ссилкаи каналам дар подсказка ва дар описанияи видео аст. Ҳатман бигзаред обун нашед. Касе ки мухлиси репаем. Ва сар мекунем бародаро ай ашёи оддитар ва то охира рафтан бигира бо интереснитар шидан мегира. Барои ҳамин хотир видеоро то охира тамошо кунед. Ҳама вақт чизои интересни дар охири видео. Полимер, агар филми Терминаторро ба ёд биёрем, яъне ки чӣ хел ӯ ҷидо мешава, бо гашта мечаспа. Полимер ҳам боша ҳамин хел чиза, яъне ки вақте ки ӯра мебри боиша даиш наздик мемонӣ, ҳамин хеле мечаспа ки ту намедонӣ ки ай куҷо амро бирдаги ди. Чумаки? Ва як чизи аҷоиби дига и Vanta Black. Ай ҳамада чизи сиёҳтарин дар планета. яъне чӣ хел ай ҳамада чизи сиёҳтарин. ҳозир агар ин чиза надида бошен шумо, мисол ягон ашёи сиёҳ дошта бошен, назартон мерасад ки ҳамиам сиёҳ. Албатта сабз сиёҳ, не ки мо фигураи ҳамонро мебинем, яъне ки мебинем ки ҳамон чизи сиёҳ чӣ гуна шакл дорад, ё ин ки агар киртаи сиёҳ пӯшидагӣ боши, ҳамон ҷинҷ боша, ту ҷинҷи ҳамонро мебинӣ. Ин сиёҳ ба ҳамин дараҷа сиёҳ ки мисли ҳамин сиёҳ ягон материал боша, любой намуд ҷинҷ боша, ту ҷинҷи ӯро намебинӣ. Да-да, не удивляйтесь. Ё ин ки агар фигура ягон ҳайкал сохтагӣ боша, фигураи любой чиз кардагӣ боша, ту вақте ки ҳамин фигура дар пештай сиёҳӣ мебинӣ тамом. Ту намефаҳмӣ ки ҳамун чӣ фигурае то нақапиш. И ба ҳамин дараҷа сиёҳ. И ай кадом хотир мешавад. Ҳамин вешества ҳама чизоро дар худаш мекаша мегирад. Мақсад чӣ рӯшание ки дар ӯ мемонӣ, мисолан дига ашё да агар ту вақте ки фонарика дар булош медорӣ, атражат мекунад. Мегира светои дар кори худша мегира, оне ки бо дига света мегардона метабарем, ту рӯшании фонарика дар булои ӯ мебинӣ. Ай вешества ҳама намуд рӯшаниро мекаша мегира дуруни худаш. Фонарика дар булош медорам, фонарик рӯшанӣ намекунад. Чумаки? Свет умуман атражат мекунад, оне ки шумо дар экран дидесте ки чанд процент шаид атражат мекунад, яъне ки қадар шаид намешавад дида. Дар ин видео шумо дидестем дута ҳайкалай, ҳар ями як хелай, не ки дар ҷое ки аями вешествои сиёҳ кардаги, нигоҳ мекунӣ мегӯ ягон коғази тиннакай, не ки не бародарои объёмни чизай ранги ҳайкали якумгӣ. Ин ай кадре ки шумо дидестем бародаро ягон фокус нест. Дута ҳамин хели чизе ки сиёҳишон аями Vanta Black тайёр кардаги, агар ду ҳамин хел чиза рӯбарӯ монӣ, намешавад дида ки дар инҷа ду чиза. Ва бале бародаро ин приёма бисёр фокусникам истифода мебаранд дар фокусҳои худшон. Бисёри фокусҳо дар основаи химия, математика, физика сохтагӣ. Вот тогда. Ва як чиз дига бо номи Line X, яъне ки ин чӣ гуна вешествоае. Мисли краскаворӣ дар болои чизе ки бизанӣ, як намуд бақувват мешавад ки намедонам айра ба даҳан чӣ хел бугум, хеле ноз шумо бақувватиро дар навор мебинед. Ин дар инҷа нигоҳ кунед шумо ки дута пластикови стаканда ҳамин краскара мезанам. Бале хай вазни маро бардоштан наметавонам. Не ки хеле дар экран нигоҳ кунед ки одамое ки бо аймада хай камтарак сабуктаракан, увора чӣ хел мевардорад. Дута пластикови стакане ки просто болоши ҳамин краска задагӣ. Графен и ай ҳамада материали сахттарин дар кураи замин ба ҳисоб меравад. Мисол ба муқоиса бо стал 300 баробар ай сталда бахвота. Як листи графене ки ҳаҷмаш 1 квадрат ва ғавзиш 1 атом метавона ашёи 4 килоара вардорад. Ва болои қадар бақуввати шуда ӯра мешавад ки қатъ кунӣ, ҷамъ кунӣ, обутӣ, бикашӣ, мисли салфеткаворӣ. Материали дигари боша Starlight, яъне ки дар эксперимент шумо дидестем бародаро, тухме ки дар болош як слои Starlight шакидагиай 1500 градус ҳамун тухма гарм мекунанд, ва вақте ки Starlight ай болош ҳуй мекунанд, тухма мешкананд, тухм умуман гарм шидагӣ нест. 1500 градус бародаро гарм кардагиан шуд. Баъд ҳамин хеле экспериментҳо пресс-секретари NASA тасдиқ мекунад ки ин материал ягон фейк нест, ҳамин хел чиз дар ҳақиқатан ҳам вуҷуд дорад ва ин материал ҳамин хел бақувват. Бале ин материал тавоноии хеле
калон дора, не ки ира дар истифодаи калон дода натонистам. Барои чӣ хотир? Одаме ки ин материала ёфт, ба хотиша фаҳмид, яъне кашфш кард, мурдаку сири амира ба ягон кас нагуфт. Сказочный долбоёб. Материали баъди мо аэрогел. Ихел бигирем ҳами обычни гелай, не ки ба ҷои фазаи моеи ҳамун газай, яъне воздухай ва бештар ура гази яхкада меган. Дар ҳолати сахт буданаш аэрогел метавонад ки 98% ай воздух иборат бош. Анаги бародаро аҷоибиш дар ҳамае ки ба анами қадар свойствои худаш ки 98% ӯ воздухай метавонад ки 4000 маротиба ашёи айвазни худаш да вазнина вардора. 4000 маротиба бародаро. Американский химик Стивен Кистлер ин материала ихтироъ кардаги 90 сол пеш ва ба ғайр аз тавоноие ки вазни калона метавона вардора, метавонад ки дар гармии калонам тоқатовар бошад. Муқоиса кунем, агар вазни ӯра 150 та блоки баробари кирпич ай ҳами материал агар боша, баробари 4 литра об вазн дорад. Ва дар инҷа шумо мебинем ки чӣ хел слои тунуки ҳами материал гила ай оташ ҳифз кардааст. Ва бештар ира дар космос истифода мебаранд. Барои чӣ тавоноиёш албатта ки уже шумо медонед. Ва ин материал зуриш дар чие? Ай ҳолати аввалаш ӯра ба кадом ҳолате ки наёрӣ, вақте ки дар ҷои гармӣ боша, бо обратно ба шакли аввалаш бармегардад. Нитинол ё ин ки никелит титана номи ин металл. Ва ин металл сорт дора. Ай сорти ҳамон вобастае ки кадом сорташда чанд градус гармӣ дар корае ки ба ҳолати аввалаи худаш бигарда. Ҳаст материалеш ки 650 градус дар кора буда ки ба ҳолати аввалаи худаш бигарда. Айнаи ачки боша, чӣ хеле ки шумо дестин, бе ягон об, бе ягон чизи ҷӯш ба ҳолати аввалаи худаш бармегарда, баъди ки ӯра қатъ кардагиам. Не ки бале гармӣ дар кора, не ки ӯ қадар гармӣ бисёр не. Температураи хонагӣ басандаи буда ки мақсад дар бери қадш кунӣ дар зимистон, хона бидорош рост мешавад. Ин хел чиз дар дасти фокусникоб зана, одаме ки дар бораи ин хел чиз намедона, ҳайрон мешавад. Ӯра баъд хиёли даҷҷолу хиёли ягон ҷодугар мекунад. Не, ӯ просто одаме ҳастае ки камтар бештар медонад, чен одами оддӣ. Моеи ферромагнитӣ. Ин боз як чизе ҳастае ки умуман қонуни физикида гӯш наметад. Як сотрудники НАСА Стив Папел и материала ихтироъ кардагие. Ӯро вазифагузорӣ мекунанд ки заставид кунад аппарати космическира ки ҳамун жидкости ки дар баки вай то ҳамун ҷоира биёяд ки ай ӯ баъд кашида бигиранша. Ин ҳамқа фикр мекунад ва дар сараш ҳамқа идея меояд ки дар дуруни ҳамун жидкост ягон заррачаҳои чизи дохтан дар корае ки қувваи магнитӣ дошта бошад. яъне ки бародаро ин жидкости ки шумо дидестен, мисли кинои ужасивори рафтор кардеста, ози мегӯяд рун шабон ужас мебурад, и магните. Бале магнитам дидагӣ будему, не ки ин хел ҳолатда на ҳама дидагӣ. ин металле ҳастае ки 29 градусда об мешавад. Мисол мегирем, метавонед шумо ки дар дасти худтон ӯра оҳу кунед ва нишон бидиҳед ки чӣ хел шумо фокусники зурен ва ягон тамошобин баъд мумкин ки шуморо ҷодугар ё ки даҷҷол бигӯяд. На самом деле бародаро ин ягон ҷои фантастикиш нест. Ин ҳама хел металле ки як ҳарорати хеле паст дар корае ки то ки ӯро об кунӣ. Бали бародаро ира бисёр одамо ртуда монандӣ мекунанд, не ки ртуд нест. Ин галлие. Қошиқчае ки аями гали тайёр кардагия метавонед ки дар дуруни стакани оби гарм бидозенша ва дар чашми шумо ӯ нобуд мешавад. Мастер фокус. Ва як свойствои зури дига дора гали ки мисол ҳама медонад алюминий чӣ хел мулоимае. Агар ки алюмин да ҳами галира бушакӣ омехташ кунӣ, алюмин чарсак мешавад, бигем да қоқ мешавад ки ӯро озод метавонӣ бишканӣ. Ва мумкин аст бисёро пурсанд ки дар чӣ кор кори меяд беғайр аз фокус кардан. Мисол баъзе вақт дар термометрҳо ҳам ин чиза истифода мебаранд. Як фоида доштаем. Гели Д. Ин ягона газе ҳастае ки дар ҳарорати -269 градус метавонад ки моеъ бестад. Ва ҳоло ин тамом нест дар тавоноиҳои ин газ. Соли 1937 олими номии советӣ Пётр Леонидович Капица якчанд экспериментҳои хеле аҷоиб мегзаронад ва баъд дар он мефаҳмад ки ин газ дар ҳарорати -271 дараҷа метавонад ҳамин хел свойствои ба худаш пайдо кунад ки через любой шкофӣ метавонад ки бичака биреза. Мисол мегирем, ягон шкофӣ бошад ки агар ӯро ба микроскоп бибинӣ ки ба шкофии ӯ об солҳо мечака, бадбуд мешавад. Ин газ бошад дар якчанд сония метавонад ки ба ҳамуҷа бичака хориҷ шавад. Ва ҳамин хел ин чизи аҷоиб ном мегирад гели Д. Ва бо як тавоноии дига дорад ки дар болои любое чӣ тез паҳн мешавад. Ай чӣ хотир? Свойствои часпакӣ умуман надорад, бале овам мерезиш дар назар меяд ки меро ҳичра намеқапад. Не ки меқапад, зарраҳое ҳастае ки меқапад кам-кам. Аи
умуман ҳама хеле чӣ надорад. ЧМIO-и оддида 100 маротиба тезтар паҳн мешавад дар болои ягончи агар бичакониш. Мисол мегирем, примерно 20 сантиметр дар 1 секунд и паҳн мешавад дар болои ягончи агар бичакӣ. Ай чӣ боша ном дора рубиди хеле сахт хунук кардагӣ. Ай ҳамада бо зуртар закони физикара поймол кардагӣ. Ай конкретно бигем, дим закони Ньютона дар бораи ҳаракат. Мисол мегирем, мошинай, одамай, ашёай, дарай, чизе ки боша мо ба пеш тела кунем чӣ кор мешавад? Албатта ки ӯ пеш меравад. Абои материал боша не. Мисол агар то нола хунук кунӣ ва ӯ да агар ягон қувваи теладиҳанда таъсир куна, ӯ ба ҷои пеш рафтан ақиб меояд. Ну нахер. Отец. Тарафи ҳамун қувва. Ҳамада хайр бардора видео агар ба шумо писанд омада боша, ки ҷоида ки ҳастен, тақсимш кунен. То видеоҳои оянда. Ва бардора фаромӯш намекунем ссилкаи дар комментарияи видео закрепит кардага бидроен регистратсия кунен ва дар ҷанговару бозингаро ҳам бурд кунен, ҳам канала дастгирӣ кунен. А шахсе ки дар видеои пешина ғолиб шид, и ҳаст Раҳмон Кишваров. Табрик мекунем бародар, номрод ҳастай, вақт ҷидо мекунем, алоқа мекунем ва приза рой мекунем. Ҳамада хайр брато бошин то видеоҳои оянда.